таи 6 моҳи аввали соли равон бо мақсади муайян намудани сабабҳои болоравии нархи маҳсулот дар бозор ва пешгирии баландшавии беасоси он, хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи талаботи қонунгузорӣ ва ваколатҳои худ дар чанд субъекти хоҷагидор санҷиши нақшавӣ ва ғайринақшавӣ гузаронд, ки дар натиҷа ба маблағи 6 миллиону 200 ҳазор сомонӣ қонунвайнонкунии зиддиинҳисорӣ ошкор ва ба буҷети давлатӣ супурда шуд. бо зикри ин матлаб зимни нишасти матбуотии муовини якуми сардори хадамот Сафаралӣ Қурбонзода гуфт ки хадамот дар заминаи талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи майи соли 2018 дар бораи номгӯи мол ва маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ зарурӣ ки нархҳояшон таҳти танзими давлатӣ қарор дода мешаванд, мониторинги 19 номгӯи мол ва маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ заруриро дар бозори беруна ва дохилӣ гузаронда тағйирёбии нархи онҳоро ҳамарӯза таҳлил ва арзёбӣ менамоянд. аксаран номгӯи мазкур ё ин ки ашёи хом барои истеҳсоли онҳо аз хориҷи мамлакат ворид мешавад, ки ба болоравии нархи он дар бозори ҷумҳурӣ оварда мерасонад. дар ин муддат аз тарафи хадамот 45 нархномаи хизматрасонии пулакии муассисаву ташкилоти давлатӣ ва ғайридавлатӣ, аз ҷумла 12 муассисаи тиббӣ, 33 муассисаи таҳсилоти олию миёнаи касбӣ ва муассисаҳои илмӣ мавриди таҳлил қарор гирифт. инчунин бо мақсади пешгирӣ ва маҳдудкунии фаъолияти инҳисорӣ, рақобати бевиҷдонона ва ба роҳ мондани рушди рақобати солим дар заминаи пешниҳоди субъектҳои хоҷагидор, нархномаи хизматрасонии бархе аз субъектҳои мазкур, аз ҷумла истеҳсоли семен, маҳсулоти ширӣ, ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон ва хизматрасонии алоқаи мобилӣ аз ҷониби хадамоти зиддиинҳисорӣ баррасӣ ва ба мувофиқа расонда шудааст. дар давраи ҳисоботи нархи миёнаи воридоти 1 тонна бензин $574 амрикоӣ, 1 тонна сӯзишвории дизелӣ $783 ва 1 тонна гази моеъ $403-ро ташкил додааст, ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта нархи бензин $213, сӯзишвории дизелӣ $171 ва гази моеъ $73 коҳиш ёфтааст. خریداری کردن همین محصولات از خارج کشور وارد کردن با جمهوری تاجیکستان در معلومات مختصر و هم خرید کنید در نیمه دوم ماه سال جاری دلاری نرخ فروشی چرخانه بنزین این 92 در مختلف فروش شوری از 80 سومانی و با 80 تا 90 سومانی افزایش شد. از 3 август соли ҷорӣ то имрӯз бошад нархи фурӯши бензин нави ай 92 нархи фурӯши аз 9 то 90 форид 970 сом гузошта шуд. омили болораи нархи фурӯши чаканаи нави бензин аз болораи нархи воридотии он вобастагӣ дорад. мувофиқи таълиқ заронда шуда дар 6 моҳи июни соли ҷорӣ нархи миёнаи 1 тоннаи воридотӣ $574 ташкил медиҳад. гуфта шуд ки мувофиқи маълумоти гумрукӣ дар моҳҳои январ-июни соли равон ба ҷумҳурӣ 451,75 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ба маблағи $320,5 миллион бо нархи миёнаи $710 ворид гардидааст. нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли сипаришуда 99,6 ҳазор тонна бештар мебошад. маҳсулоти нафтӣ ба ҷумҳурӣ асосан аз Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Туркманистон, Узбекистон, Беларус ва дигар давлатҳо ворид мешаванд. Кароматулло Атои Зайнулобидин Азимов, махсус барои YouTube канали Ҷумҳурият.